Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро бо хулосаи хабарҳои муҳимтарини рӯз мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода ва Соро Холиқназарова. Салом. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. дар ҷараёни суҳбат сарони ду давлат рӯйдодҳои як рӯз пеш дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон ба амал омадаро муҳокима карданд. пешвои миллат ба президенти ҷумҳурии Узбекистон дар бораи чораҳои андешидаи ҷониби Тоҷикистон дар самти рафъи ташаннуш дар хатти сарҳад ва ҳалли вазъ бо роҳҳои дипломатӣ маълумот доданд. зимни суҳбат инчунин баъзе ҷанбаҳои муносибатҳои дӯстӣ ва робитаҳои Тоҷикистону Узбекистон баррасӣ шуда, оид ба масъалаҳои мубрами рӯзномаи ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ мубодилаи афкор сурат гирифт. 3 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қирғизистон Содир Жапаров суҳбати телефонӣ анҷом доданд. дар ҷараёни суҳбат сарони давлатҳо оид ба ҳодисаҳои ахири низоъбарангези ноҳияҳои сарҳадӣ ибрози андеша намуда, вазъи сарҳадоти байни Тоҷикистону Қирғизистонро мавриди муҳокима қарор доданд. аҳамияти хосаи иҷрои пайвастаи мувофиқаҳои ба дастомада ки ба мӯътадил намудани вазъият ва роҳ надодан ба шиддат гирифтани он, аз ҷумла оташбаси комил ва хуруҷи қушунҳо аз хатти марз дар муҳлатҳои муайян гардида равона шуданд, таъкид гардид. дар ин зимн президентҳо муҳимияти идомаи муколамаи байнидавлатии Тоҷикистону Қирғизистонро ҷиҳати пешбурди минбаъдаи раванди гуфтушунидҳои марбут ба масъалаҳои марзӣ таъкид намуданд. ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки ба таври фаврӣ рӯзи 1 май ҷаласаи комиссияҳои байниҳукуматии ҷонибҳоро оид ба делимитсия ва демаркатсия дар шаҳри Баткени ҷумҳурии Қирғизистон доир намоянд. ҳамчунин ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки тамоми маҷмӯи масъалаҳои муносибатҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон дар асоси дуҷониба дар рӯҳияи ҳусни ҳамҷаворӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ ва бо роҳи музокироту машварат ҳаллу фасл карда шавад. роҳбари давлати мо аз президенти ҷумҳурии Қирғизистон ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ ба Тоҷикистон дар аввалин фурсати муносиб даъват ба амал оварданд. даъват бо камоли майл аз ҷониби президенти ҷумҳурии Қирғизистон пазируфта шуд. муҳлатҳои мушаххаси сафар бо роҳҳои дипломатӣ муайян карда мешаванд. аз рӯи натиҷаҳои суҳбат ҷонибҳо бо мақсади андешидани чораҳои мушаххас тибқи тамоми ҷанбаҳои мубрами муносибатҳои дуҷонибаи ҳусни ҳамҷаворӣ ва ҳамкориҳои мутаносибан судманд ба вазорату идораҳои дахлдор супоришҳои зарурӣ доданд. масъулони дахлдори ҷумҳуриҳои Тоҷикистону Қирғизистон ҷиҳати ба эътидол овардани вазъи дар сарҳади миёни ду кишвар ба амал омада тадбирҳои муҳим меандешанд. гузориш дар ин хусус. шаби 29 апрели соли 2021 мулоқоти кории намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон оид ба ҳалли низои мусаллаҳона дар минтақаҳои назди сарҳадии вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон ва вилояти Ботканди ҷумҳурии Қирғизистон баргузор гардид. ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки амалиёти ҳарбиро дар минтақаҳои назди сарҳадии Суғд ва Ботканд қатъ карда, нерӯҳо ва техникаи низомиро аз минтақаҳои назди марзӣ ба макони ҷойгиршавии доимии худ баргардонанд. инчунин раванди гуфтушунидро бо мақсади ба эътидол овардани вазъ дар минтақаҳои марзӣ идома диҳанд. бинобар ин қарор қабул гардид ки аз ҳисоби кормандони мақомоти дахлдори ҷонибҳо гурӯҳи корӣ ҷиҳати назорати иҷрои ҳосилшуда ва андешидани тадбирҳои фаврӣ барои паст кардани шиддати вазъ дар хатти марзи давлатӣ таъсис дода шавад. 3 апрели соли 2021 дар минтақаи озоди байни гузаргоҳи Гулистон ва гузаргоҳи Кизилбел мулоқоти гурӯҳҳои корӣ таҳти роҳбарии раиси кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Саид Мумин Ятимов ва раиси кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Қирғизистон Қамчибек Ташиев баргузор гардид ки дар рафти он масъалаҳои ба эътидол овардани вазъ дар қаламраваҳои сарҳадии ҳарду ҷумҳурӣ баррасӣ шуданд.
мулоқот дар рӯҳияи ҳамдигарфаҳмӣ ва муносибатҳои неки ҳамҷаворӣ баргузор гардид. ҷонибҳо хоҳиш ва омодагии худро барои ҳалли ҳама масъалаҳо тавассути гуфтушунид изҳор карданд. дар натиҷа тарафҳо аз соати 13 апрели соли 2021 ба мувофиқа расиданд ки хуруҷи мутақобилаи тамоми намуди нерӯ ва техникаи ҳарбиро аз қаламравҳои назди сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон ба минтақаҳои ҷойгиршавии доимӣ оғоз намоянд, роҳҳоро кушоянд ва ҳаракати бемамонияти шаҳрвандонро таъмин кунанд. бо мақсади таъмини иҷрои созишномаҳои ба даст омада таҳти роҳбарии фармондеҳи қушунҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуданд. қарор дода шуд ки 1 майи соли равон дар вилояти Бодканди ҷумҳурии Қирғизистон ҷаласаи навбатии комиссияи байниҳукуматӣ оид ба делимитсия ва демаркатсияи сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон баргузор карда шавад. 30 апрел сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар идомаи сафари корӣ ба ҷумҳурии Татористон бо президенти ҷумҳурии Татористон Рустам Минниханов мулоқот намуданд. дар вохӯри ҷонибҳо доир ба масъалаҳои ба роҳ мондани робитаҳои муштарак дар самти бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, боло бурдани ҳаҷми содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷиҳати экологии тоза ба бозорҳои Россия, ҳамкорӣ дар соҳаҳои сайёҳӣ, сохтмон ва дигар бахшҳои афзалиятнок фикру мулоҳизаҳои судманд баён карданд. дар идомаи сафар сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ҷаласаи шӯрои байниҳукуматии Авроосиё ҳамчун меҳмони фахрӣ иштирок намуданд. баъди анҷоми ҷаласа ҳамчунин роҳбарони ҳайатҳои расмӣ аз намоишгоҳи молу маҳсулоти истеҳсоли ҷумҳурии Татористон дидан карданд. дар намоишгоҳ маҳсулоти истеҳсол намудаи коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, соҳаи мошинсозӣ, кишоварзӣ ва лоиҳаи як қатор иншоот муаррифӣ карда шуд. дар асоси татбиқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба муносибати омодагӣ ва таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Фирдавсӣ як зумраи иншооти нав бунёд мешавад. имрӯз бо иштироки намояндагони сохтору мақомоти марбута дар ҳудуди ноҳия 8 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. давоми солҳои охир дар ҳудуди пойтахт дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳандозии тадбиру ташаббусҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ садҳо корхонаву муассиса, бинову иншоот ва марказҳои хизматрасонӣ бунёд ва ба истифода дода шуданд. дар идомаи чунин тадбирҳои ободкорӣ дар кӯчаи Неъмат Қарабоеви ноҳияи Фирдавсӣ бинои истиқоматии баландошиёна иборат аз 2 қисм қомат афрохтааст. иншооти мавриди назар аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Декор Инвест сохта шудааст. мо сохтмони бинои Неъмат Қарабоев Дӯстанро соли 2019 сар кардем. 14700 квадрати мураббаъ ҳаҷми мебошад. 175 квартира буда. аз аввал то охири сохтмон ҳама маҳсулотое ки истифода буд, ҳама маҳсулоти таҳҷои Тоҷикистон худамон ва коргаронам ҳама коргарони худамон. зиёда аз 200 нафар сохтмончиён дар иншооти мазкур кор карданд. имрӯз бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, роҳбарияти ноҳияи Фирдавсӣ ва гурӯҳи вакилони Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе ин бинои замонавӣ ба истифода супорида шуд. қисмати якуми бино аз 21 ошиёна ва қисмати дуюми он аз 19 ошиёна иборат мебошад. маҷмӯан бино дорои 175 хона буда, онҳо аз 1, 2 ва 3 ҳуҷрагӣ иборат мебошанд. даромадгоҳ, роҳравҳо, лифт, низоми обу корез, шабакаи гармидиҳӣ ва дигар қисматҳои муҳандисӣ иншоот пурра таъмин буда, ҷавобгӯи талаботу меъёрҳои қабулшуда мебошад. дар таххонаи бино мувофиқи нишондоди лоиҳаи он таваққуфгоҳ бунёд шудааст ва низоми таъминоти обу корезӣ ва шабакаи гармидиҳии иншоот низ дар ин қисмат ҷойгир буда, бо дастгоҳу таҷҳизоти насли нав таъмин мебошад. тавре масъулини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Декор Инвест иттилоъ доданд, масоҳати умумии иншоот 14728 метри мураббаъро ташкил медиҳад. корҳои ороишии бино ва ободонии саҳну атрофи он низ пурра амалӣ гардида, ин гӯшаи шаҳр боз ҳам ободу зебо шудааст. бо мақсади иҷрои нақшачорабиниҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Бисот як бинои истиқоматӣ бо ҷойгиронии марказҳои савдою хизматрасонӣ дар ошиёнаи аввал бунёд шудааст. пудратчии иншооти мазкур ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Бисот буда, он аз тарафи сохтмончиёни ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Элит Строй Сервис бунёд шудааст. бино аз 9 ошиёна иборат буда, ҳуҷраҳои зист пурра таъмир ва дорои шароити зарурии истиқомат мебошанд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Бисот
дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе бинои истиқоматии баландошунаро сохта ба истифода дода. Корҳои сохтмонӣ дар иншоот дар вақти муайяншуда ба анҷом расонда шуд. Айни замон ҳамаи ҳуҷраҳо таъмир карда шуда ва шароит барои сокинон муҳайё карда шудааст. дар ҷараёни сохтмони иншоот ба сифати маҳсулот ва корҳои бунёдӣ аҳамияти хоса равона шуда он бо сифати баланд анҷом ёфтааст. бино аз як даромадгоҳ иборат аст ва сохтмончиён ба корҳои ободонӣ саҳну атрофи иншоот таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда онро бо риояи қоидаҳои мавҷуда амалӣ намуданд. дар ӯшонаи якуми иншоот маркази хизматрасонӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ташкил шудааст ки ҳоло фаъолияти назаррас дорад. дар таххонаи бино таваққуфгоҳи зеризаминӣ низ сохта шудааст. бино истиқомати дар суроғаи Қаҳоров 116 каср 6 ноҳияи Фирдавсӣ дар заминаи иншооти хусусӣ сохта шудааст. дар кӯчаи Неъмат Қарабоеви ноҳияи Фирдавсӣ низ ду бинои истиқоматии баландошиёна сохта шудааст. корҳои сохтмонӣ мувофиқи лоиҳа бунёд гардидааст ва дар таххонаи биноҳо аз ҷониби соҳибкорон дар асоси нишондоди лоиҳа ва тарҳи сохтмонӣ марказҳои савдою хизматрасонӣ таъсис дода шуданд. бинои истиқоматӣ дар кӯчаи Неъмат Қарабоев 75 каср 6 аз 46 хона иборат буда масоҳати зисти он 2800 метри мураббаъ мебошад. фармоишгар ва пудратчии иншоот ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди муҷаддид аст. бинои бунёдшудае дар суроғаи Неъмат Қарабоев 8 аз 56 хона иборат буда масоҳати истиқомати он бошад 3960 метри мураббаъ аст ва он аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хайрсохтумон бунёд гардидааст. дар заминаи эълон гардидани саноатикунонӣ бо сурати мамлакат ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ дар пойтахт ба сохтмони корхонаҳои саноатӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. дар ин замина дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе корхонаи истеҳсоли обҳои ташнашикан бунёд гардидааст. ин корхонаи саноатӣ дар кӯчаи Даври ҷанубӣ сохта шуда сокинони маҳаллӣ дар он бо ҷойи кори доимӣ таъмин шуданд. корхонаи мо оби диёр аст. 6-7 намуд обҳои ташнашикан истеҳсол мешавад. бо 30 нафар зиёдтар шаҳрвандои сокинони шаҳри Душанберо дар кор додагӣ мешавад. дастгоҳи истеҳсоли корхонаро турки истеҳсол кардагӣ мешавад. обҳое ки худ мо истеҳсол карда мебарем, обҳои чашмои варзоб мебарем. дар як рӯз 1 тонна зиёд об истеҳсол мекунем. дар корхона лаборатория аст. ҳар рӯза кори истеҳсоли моро санҷа мебарем. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе ва роҳбарияти ноҳияи Фирдавсӣ ба фаъолияти ин корхонаи истеҳсолӣ аз наздик шинос шуданд. таври роҳбарияти корхонаи истеҳсоли обҳои ташнашикан иттилоъ доданд, айни замон 7 намуди обҳои нӯшокии ранга ва маъданӣ истеҳсол карда мешавад. корхона пурра бо хатҳои муосири технологӣ таъмин буда истеҳсоли обҳои босифат ба роҳ монда шудааст. тақвияти фаъолияти чунин корхонаҳо барои рушди тавлидоти дохилӣ ва коҳиш додани воридоти маҳсулоти ҳамсон аз хориҷи кишвар мусоидати фаъол менамоянд. дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди 5 кан Ltd фаъолият менамояд ки он ба истеҳсоли навъҳои гуногуни мебел машғул аст. дар доираи васеъ намудани кори корхона роҳбарияти он хатҳои нави технологӣ ворид сохта шумораи ҷойҳои кориро низ бештар намуданд. айни замон 15 нафар бо ҷои кор дар заминаи фаъолияти бахшҳои истеҳсолӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди 5 кан Ltd таъмин шуданд. ҳоло дар ин коргоҳи хурди истеҳсолӣ 7 намуди мебел истеҳсол карда мешавад. илова ба истеҳсоли мебел дар як қисмати ҷамъият коргоҳи истеҳсоли сачоқҳои коғазӣ ташкил шудааст. айни замон дар як шабонарӯз 500 баста сачоқи коғазӣ истеҳсол карда мешавад. соҳибкорон нақша доранд ки дар оянда фаъолияти ин бахши коргоҳро тавсеа бахшида истеҳсоли навъҳои дигари маҳсулотро роҳандозӣ намоянд. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ва татбиқи нақшачорабиниҳои 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон масъулин таъмири бинои шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ 1 дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанберо ҳам амалӣ намуданд. ин тадбир бо саҳмгирии кормандон анҷом шудааст ва ҳоло баъди таъмини бино ва ҳуҷраҳои кории он дар ин ҷо шароити беҳтари фаъолият барои кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ 1 дар ноҳияи Фирдавсӣ фароҳам омадааст. дар ин рӯз ҳамзамон қасри варзишии Иттифоқҳои Касаба баъди аз навсозӣ ва сохтмони биноҳои иловагӣ ба истифода супорида шуд. маҷмӯа дорои 4 бино, 4 толори варзишӣ, майдончаи варзишии тобистона буда дар он аз рӯи намудҳои футболи хурд, текбол, теквандо, ҷудо, шашкаю шоҳмот ва тенниси рӯи миз тамринҳо гузаронида мешаванд. дар маҷмӯа ҳамчунин меҳмонхона барои 24 ҷой фаъолият менамояд. бунёд ва таъмиру навсозии иншооти варзишӣ давоми солҳои охир боис ба он гардидааст ки дар пойтахт рушду оммавияти варзиш таъмин карда шавад. баъди таъмиру навсозӣ акнун қасри варзишии Иттифоқҳои Касаба дорои шароити муосири тамрину машқварзӣ шуда ҳама рӯза аз он насли ҷавони кишвар ба таври васеъ истифода менамоянд. фаъолияти ин қасри варзиширо масъулин боз як қадами устувор дар роҳи солимии ҷомеа арзёбӣ намуданд.
имрӯз дар шаҳри душанбе ҷаласаи платформаи миллӣ оид ба паст кардани хавфи офатҳои табиӣ баргузор гардид. дар ин чорабинӣ намояндагони вазорату идораҳои дахлдор иштирок карда мавзӯъҳои вобаста ба ҳолатҳои фавқулода ва натиҷаҳои ҷаласаи қаблиро баррасӣ карданд. тафсилоти бештар дар таҳияи ҳамкорони мо. платформаи миллӣ оид ба паст кардани хавфи офатҳои табиӣ таҳти раёсати муовини якуми раиси платформаи миллии коҳиш додани хавфи офатҳои табиӣ, раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар ҷаласа роҳбарони вазорату идораҳо, роҳбарон ва намояндагони созмонҳои байналмилалии муқими Тоҷикистон ки нозирони платформаи миллӣ мебошанд, ширкат варзиданд. дар рафти ҷаласа иштироккунандагон баромадҳоро оид ба рафти корҳои пешгирикунанда, пешгирӣ бемориҳои ниҳоят хавфноки сироятӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла полимелит ва коронавирус ва раванди эмкунӣ, фаъолияти низоми мониторинг ва пешгирии равандҳои гидрометеорологӣ, ташкили мушоҳидаҳои аэровизуалӣ дар ҷумҳурӣ, рафти иҷрои барномаи давлатии корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ барои солҳои 2018-2022, иттилоъаткунонии аҳолӣ ҷиҳати омодагӣ ба офатҳои табиӣ ба воситаи телевизион ва радио, иҷрои тавсияҳои барномаи қолабии синдаи вобаста ба бехатарии мактабҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, таъмини бехатарии ҳаракат дар шоҳроҳои самти Душанбе, Хорох, Кулма, Душанбе, Чанок ва ҳамкориҳои байналмилалӣ дар самти пешгирӣ ва рафъи ҳодисаҳои табиӣ баррасӣ намуданд. он ҳамоиши ки имрӯз баргузор гашт дар як сол 2 маротиба баргузор мегардад ва он вазифагузорие ки имрӯз шуд миёни вазорату идораҳо имконият медиҳанд ки боз ҳам шумораҳое ки эҳтимоли рух додани ҳодисаҳои табиӣ дар ҳудуди мамлакати мо зиёд аст кам карда шавад. бояд қайд намуд ки дар 4 соли охир коҳиши офатҳои табииро мо мушоҳида мекунем, махсусан агар дар 2 соли охир аз соли 2019 то 2020 мушоҳида кунем, пас шумораи рух додани ҳодисаҳои табиӣ дар ҳудуди мамлакати мо 3.2% кам шудааст. дар охири ҷаласа байни аъзоён ва иштирокчиёни ҷаласаи платформаи миллӣ мубодилаи афкор оид ба истифодаи самараноки маблағҳое ки ҷумҳурии Тоҷикистон барои коҳиш додани хавфи офатҳои табиӣ ҷудо кардааст сурат гирифт. бояд қайд кард ки платформаи миллӣ оид ба паст кардани хавфи офатҳои табиӣ бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 марти соли 2012 қабул карда шудааст. имрӯз дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуали ибн Сино ҳамоиши олимони ҷавон ва донишҷӯён баргузор гашт. дар ҳамоиш дар қатори олимон аз дохили кишвар намояндагони мамлакатҳои хориҷӣ низ ба таври маҷозӣ иштирок намуданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. ин 16-умин ҳамоиши илмию амалии олимони ҷавон аст ки чун солҳои қаблӣ ба масоили умдаи соҳаи тандурустӣ ва омода сохтани мутахассисони ҷавон бахшида мешавад. вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон иштирокдорону меҳмонони ин ҳамоиши илмиро шодбош гуфта қайд намуд ки ташкилу гузарониндани чунин ҳамоишҳо дар устувор сохтани мактаби устоду шогирд, анҷом додани корҳои илмӣ, фаъолияти навоварию ихтироот миёни донишҷӯён ва олимони ҷавон нақши муҳим дорад. сипас андешаҳои олимони варзидаи соҳа аз кишварҳои хориҷ дар мавриди моҳияту зарурияти ҳамоиш тариқи онлайн манзури иштирокдорон гашт. дар ҳамоиш 438 маърузаи илмӣ баррасӣ шуданд ки 106 тои онро иштирокдорони кишварҳои бурунмарзӣ пешниҳод карданд. дар қисмати дуюми рӯз ҳамоиш кори худро дар 16 бахш идома дод. дар ҷаласаҳо дар қатори олимони ҷавон ва донишҷӯёни ватанӣ намояндагони кишварҳои Федератсияи Россия, ҷумҳурии Украина, Ӯзбекистон ва Қазоқистон дар фазои маҷозӣ иштирок ва баромад карданд. масъалаҳои муҳими ҳуқуқшиносӣ, ислоҳоти ҳуқуқӣ ва дурнамои рушди он дар Тоҷикистон ва иттиҳоди давлатҳои мустақил. бо баррасии ҳамин масъалаҳо имрӯз дар донишгоҳи славянии Тоҷикистону Россия ҳамоиши байналмилалии донишҷӯён баргузор шуд. дар ҷаласа олимону донишҷӯён аз дохилу хориҷи кишвар иштирок намуданд. хабарнигоронамон дар ҳамин бора шарҳи бештар доранд. масъалаҳои муҳими ҳуқуқшиносӣ таҳти чунин ном имрӯз дар донишгоҳи славянии Тоҷикистону Россия ҳамоиши байналмилалии илмии амалии донишҷӯён баргузор шуд. ҳамоиши сатҳи баланд идомаи чорабиниҳо бахшида ба 30-юми солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон буда дар кори он дар баробари иштироки донишҷӯёну магистрантони донишгоҳҳои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин намояндагон аз макотиби олии давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил аз ҷумла Федератсияи Россия, Беларус, Қазоқистон, Ӯзбекистон иштирок намуданд. ҳозирин масъалаҳо доир ба мушкилоти муҳими ҳуқуқи ҷиноятӣ, криминология ва ҳуқуқи ҷиноӣ, мушкилоти муҳими ҳуқуқи муосири байналмилалӣ ва хусусӣ, ислоҳоти ҳуқуқӣ ва дурнамои рушди он дар Тоҷикистон ва кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақилро мавриди баррасӣ қарор доданд. Сегодня мы участвовали на международной конференции, международная студенческая научно-практическая конференция,
Данная конференция проводится каждый год. Это уже 8-я международная конференция, которая проводится в нашем университете. В данной конференции участвуют преподаватели, студенты, магистранты не только с нашего вуза, но и с иностранных государств. Хушол аз он ҳастем ки дар донишгоҳи мо чунин конференсҳои илмию амалӣ байналмилалӣ баргузор мегардад ва мо аз он ғизои маънавӣ гирифта донишу илми худро мукаммалтар мегардонем. Чӣ хеле ки ба мо маълум аст, мо дар арафаи сеюмин солгарди ҷашни истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ва маҳз ин ҳамоиши байналмилалии илмию амалӣ бахшида ба ҳамин солгарди солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст ки дар он аз ҷониби донишҷӯён ва омӯзгорон мақолаҳои илмӣ қироат карда шудааст. ҳамоиши байналмилалии илмӣ ва амалии донишҷӯён аз ҷониби факултаи ҳуқуқшиносии донишгоҳи мазкур баром монда шуда минбаъд низ ба таври доимӣ гузаронида мешавад. маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири дохилшавии довталабон ба донишкадаи давлатии муносибатҳои байналмилалии Москва дар донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур озмун баргузор намуд. шарҳи бештар дар саҳифаи навбатии барнома. аз 20 то 27 апрели соли равон дар маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайдгирии довталабон баҳри иштирок дар озмуни донишкадаи давлатии муносибатҳои байналмилалии Москва оғоз гардида буд. санаи 3 апрел дар донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур миёни довталабоне ки аллакай то ин муддат дар ба қайдгирӣ иштирок намуда буданд озмун доир гардид. довталабон дар ин рӯз аз рӯи 5 фанни таълимӣ забони русӣ, забони англисӣ, таъриху ҳуқуқ ва математика ба таври тестӣ имтиҳон супориданд. برای اشتراک در آزمون مذکور 189 نفر از شهر و ناحیه‌های گوناگون جمهوری نامنویس کرده شدند. طبق معلومات آماری برای اشتراک در آزمون مذکور از شهر دوشنبه 120 نفر، از شهر و ناحیه‌های توبه جمهوری 10 نفر، از ولایت سوخت 17 نفر، از ولایت ختلان 19 نفر و از ولایت مختار کوهستان بدخشان همگی 23 نفر نامنویس کرده شدند. маврид ба зикр аст ки ин даври аввали озмун мебошад ки миёни довталабон хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи кишвар доир шуд. даври дуюми озмун аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар шакли кори хаттӣ ва диктант миёни довталабоне доир карда мешавад ки аз даври аввали он баҳои баландтарро ба даст меоранд. бояд гуфт ки барои қабули донишҷӯён аз ҷумла хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҷумҳурии Тоҷикистон ба донишкадаи давлатии муносибатҳои байналмилалии Москва 5 бурсия ва ё квотаи таҳсилотӣ ҷудо шудааст. пас аз баргузори ҳарду даври озмун 5 нафар довталаб бо гирифтани баҳои баландтарин имкон доранд дар донишкадаи давлатии муносибатҳои байналмилалии Москва сазовори номи донишҷӯӣ гарданд. дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои ободонию созандагӣ бари таҷдиди сазовор аз ҷашни 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо маром идома доранд. аксари иншоот аллакай мавриди истифода қарор гирифта, дар онҳо даҳо сокинон бо ҷои корӣ таъмин шуданд. аз рафти корҳои сохтмонӣ дар ноҳияи ба номи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ҳамкорнамон гузориш медиҳанд. то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 4 моҳи дигар боқӣ мондааст ва дар шаҳру ноҳияҳои кишвар корҳои ободонию бунёдкорӣ вусъати тоза касб мекунанд. дар ҷамоати деҳоти даштигулои ноҳияи ба номи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ соҳибкорон таъмиру азнавсозии роҳҳо ва иншооти маданию маиширо идома дода истодаанд. аз ҷониби соҳибкори Шарифу Карим дар деҳаи Файзободи ҷамоати мазкур сохтмони маркази хизматрасонӣ дар майдони 300 метри мураббаъ баро монда шудааст. дар иншоот 60% корҳои сохтмонӣ ба анҷом расидаанд. дар ҳамин деҳа соҳибкори дигар Ҷамшед Каримов низ ба сохтмони иншоот оғоз кардааст. дар деҳаи Даштигуло бо ҷалби сохтмончиёни маҳаллӣ соҳибкор Муҳаммад Юсуф Абу Аҳадов сохтмони маркази хизматрасониро дар майдони 110 метри мураббаъ идома дода корҳои сохтмониро 95% иҷро намудааст. давоми солҳои 2018-2021 тиққи нақша дар ҷамоати деҳоти Даштигуло 53 иншоот барои мавриди истифода қарор додан сохтмонашон ба нақша гирифта шуда буд ва то ба имрӯз аз ин шумора 35 ададаш сохта ба истифода дода шудааст ва то охири ҷашнгирии 30-солаги истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 53 иншоот сохта ба истифода хоҳанд шуд ва ба ин васила дар ҷамоати деҳоти Даштигуло 225 ҷойи корӣ таъсис дода мешавад.
бинобар иттилои шуъбаи меъморӣ ва шаҳрсозии ноҳияи ба номи Мирсаид Алии Ҳамадонӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия таъмиру барқарорсозӣ ва сохтмони 242 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда буд, ки то имрӯз 224 адади он мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтаанд. дар 18 иншооти дигар корҳои сохтмонӣ идома дошта то рӯзҳои ҷашнгирии ин санаи таърихӣ ба истифода дода хоҳанд шуд. кормандони хадамоти давлатии оташнишонии гурӯҳи ноҳияҳои Рашт дар бозору марказҳои хизматрасонии ноҳияи Тоҷикобод силсилаи қоидаворонкуниҳо ва ҳолатҳои таъмин накардани бехатарӣ аз сӯхторро ошкор намуданд. ҳамкорони мо мавзӯъро шарҳ медиҳанд. аз тарафи кормандони хадамоти давлатии оташнишонии гурӯҳи ноҳияҳои Рашт мувофиқи нақшаи таъсискардии сароясати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бозори марказии ноҳияи Тоҷикобод санҷиши ҳолати бехатарӣ аз сӯхтор гузаронида шуд. дар ҳафти гузарондани санҷиш дар бозори марказии ноҳия як қатор камбудиҳо ошкор карда шуда нисбати вайронкунандагони қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор 10 протоколи ҳуқуқ вайронкунӣ маъмурӣ тартиб дода шуда нисбати онҳо ба маблағи 3900 сомони ҷарима таъин карда шуд. ҳамзамон дар ҳафти гузарондани санҷиш 8 ҳолати хавфноки нуқтаи барқӣ барои сар задани ҳодисаи сӯхтор таҳдид мекардан безарар гардонида шуд. инчунин дар ин раванд 2 ҳуҷраи алоҳида ки барои талаботҳои қоидаи бехатарӣ аз сӯхтор ҷавобгӯ набуданд муваққатан аз фаъолият боз дошта шуданд. бо мақсади мин баъд бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта аз тарафи кормандони шуъбаи хадамоти оташнишонии гурӯҳи ноҳияҳои Рашт ба масъулини бозори марказии ноҳия ва соҳилкорони алоҳида 11 адад амрномаҳои назоратии давлатии бехатарӣ аз сӯхтор бо муҳлатҳои муайяншуда супорида шуд. ҳамзамон дар раванди санҷиш бо 150 нафар соҳибкорон ва масъулини бозори ноҳияи Тоҷикобод корҳои фаҳмондадиҳӣ ва омӯзишӣ оиди риоя намудани қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор гузаронида шуд. раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақша чорабиниҳои тарғиботиву профилактикӣ пайваста миёни ташкилоту идораҳо ва сокинон корҳои оммафаҳмониро ба роҳ мемонанд. то миёни мардум ҳодисаҳои даст задан ба ин омили номатлуб кам шуда, пояи давлату давлатдорӣ дар роҳи рушд устувор бимонад. тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. бо мақсади пешгирӣ ва паст намудани шиддати амалҳои коррупсионӣ намояндагони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бар зидди коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон бо кормандони мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, раисони ҷамъияту деҳотҳо, роҳбарони ташкилоту идораҳои ноҳиявӣ вохӯрӣ намуданд. зимни вохӯрии намояндагони раёсати агентии мубориза бар зидди коррупсия ба ҳозирин оид ба оқибатҳои бади амалҳои коррупсионӣ ва ришватситонӣ аз ҷониби баъзе аз кормандони ташкилоту идораҳои ноҳиявӣ маълумот доданд. гуфта шуд ки дар миқёси ҷаҳон коррупсия ҳамчун омилҳо ва унсурҳои таҳдидкунанда ба амнияти миллии давлату ҷомеа ва халалдоркунандаи рушду суботи иҷтимоию иқтисодӣ эътироф гаштааст. аз ин рӯ барои пешгирии ин зуҳуроти номатлуб моро зарур меояд бетарафӣ накарда ҳама якҷо муқовимат барем. умуман даст задан ба ҷиноят ин худаш аз мансабҳои давлатӣ хориҷ шудан аст ва барои ҳамин намояндагони агентии давлатии мубориза ба коррупсия ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон суҳбату вохӯрӣ дар толори мақомоти иҷроии ҳокими давлатӣ гузаронданд. барои манфиати кор буда ман он паҳлӯҳои қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон васеътар ва равшантар фаҳмонида медиҳанд. бояд гуфт ки мубориза бар зидди коррупсия кори дастаҷамонаи умумӣ буда дар он мақомоти давлатӣ дар ҳамбастагӣ бо ҷомеаи шаҳрвандӣ ва бо иштироки ҳар як фарди фаъоли ҷомеа метавонад ба натиҷаҳои дилхоҳ бирасаду садди роҳи коррупсия гирифта шавад. ҳамин аст ки дар ҳафти баргузории вохӯриҳои худ кормандони ин ниҳод талош меварзанд то муфассал пиромони ин омили номатлуб ба ҷомеаи шаҳрвандӣ маълумот пешниҳод kunandu роҳҳои пешгирӣ ва дурӣ ҷустан аз онро омӯзонанд. хусусан баҳри пешгирии коррупсия дар фаъолияти корӣ ва инчунин омӯхтани санаду меъёриҳои ҳуқуқӣ. вохӯрие ки имрӯз баргузор гардид бениҳоят як вохӯрии судманд буд ки тамоми он қонунгузориҳое ки дар фаъолияти корӣ пешбинӣ гардидааст мо аз ин бархурдор гардидем.
дар ин вохӯрӣ яке аз шартҳои асосии пешгирии коррупсияро намояндагони агентӣ дар интихоби дуруст ва ҷобаҷогузории кадрҳои соҳавӣ болаёқату бовиҷдон ба мансабҳои хизматию давлатӣ унвон доданд, чунки танҳо шахсони бовиҷдон метавонанд дар рафти кор содиқонаю софдилона адои вазифа намоянд. дар факултети журналистикаи донишгоҳи миллии тоҷикистон дар мавзӯи ҷомеаи ҷаҳонӣ ва нақши журналистон ҳамоиши ҷумҳуриявии илмию амалӣ баргузор гардид. дар ҳамоиш масъалаҳои муҳими соҳа мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. ҳамоиши ҷумҳуриявии илмию амалӣ дар мавзӯи ҷомеаи ҷаҳонӣ ва нақши журналистон ки бо ташаббуси факултети журналистикаи донишгоҳи миллии тоҷикистон баргузор шуд, фарогири масъалаҳои ҳалталаби соҳа буд. дар ҳамоиш роҳбарияти донишгоҳ, иттифоқи журналистони тоҷикистон ва академияи васоити ахбори омма иштирок ва суханронӣ намуданд. зикр шуд ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар як қатор телевизиону радио, рӯзномаву маҷаллаҳо таъсис ёфтаанд ки фазои иттилоотии тоҷикистонро пур карда дар самти тарғиби дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ нақш гузоранд. ба гуфти нотиқон васоити ахбори омма дар ҷомеаи муосир ҳамчун фишанги асосии тарғиби сиёсати давлату ҳукумати кишвар ба шумор меравад. тавре зикр шуд дар замони муосир ва раванди бо суръати зудтағйирёбандаи ҷомеаи ҷаҳонӣ ва вазъи мураккаби сиёсӣ дар як қатор кишварҳои олам, нақши васоити ахбори омма барои ҳифзи амну субот ва ваҳдату ягонагии мардум боз ҳам бештар мегардад. дар шароити муосири ҷаҳонишавӣ кормандони васоити ахбори омма ба мавзӯъҳои муҳим ва рӯзмарра дахл карда, нақши онҳо дар ҳифзи арзишҳои миллӣ ва рушду пешрафти ҷомеа меафзояд. дар ҳамоиши илмӣ намояндагони муассисаҳои олии таълимӣ ки ба омода кардани мутахассисони рӯзноманигорӣ машғуланд, иштирок ва суханронӣ намуданд. иштирокчиёни ҳамоиш ба масъалаҳои таъсири технологияҳои нав ба рушди соҳаи журналистика, омодакунии кадрҳо ва ғайра дахл карданд. барномаи ҳизби халқии демократии тоҷикистон фарогири ташаббусҳои созанда буда, самгузории аъзои он дар рушду инкишофи бахшу соҳаҳои алоҳидаи хоҷагии халқ ба мушоҳида мерасад. аз ҳамоиши аъзои фаъоли ин ҳизб дар маркази маъмурии вилояти хатлон шаҳри бохтар ҳамкорони мо гузориш омода карданд. таваҷҷӯҳ кунед. дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри бохтар ҳамоиши ғайринавбатии ҳизби халқии демократии тоҷикистон баргузор гардид. дар кори он раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри бохтар, муовини раиси шаҳр, вакилон, раисони ташкилотҳои ибтидоии ҳизб ширкат варзиданд. дар ҳамоиш масъалаи асосиро пешбарии номзадон ба вакилии маҷлиси вакилони халқи шаҳри бохтар ташкил медод. аз ҷониби ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри бохтар ба номзадӣ аъзои фаъоли ҳизби халқи демократии тоҷикистон 3 нафар пешбарӣ карда шуданд ки миёни онҳо 2 нафарашон занон ташкил медиҳад. аз миёни онҳо 1 нафар ҷавон ташкил медиҳад. ҳизби халқи демократии тоҷикистон ҳамеша барои пешбарии вакилон дар иҷрои дастури супоришҳо вобаста ба иҷрои дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, раиси ҳизби халқи демократии тоҷикистон кӯшишҳои худро ба харҷ дода истодааст. неъматулло иброҳимзода, раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри бохтар, дар ин рӯз оид ба пешбарии номзадон ба вакилии маҷлиси вакилони халқи шаҳри бохтар ибрози андеша намуда, изҳор дошт ки аъзоёни ҳизби халқии демократии тоҷикистон ҳамеша баҳри таҳкими сулҳу субот, баланд бардоштани иқтидори сиёсӣ ва иқтисодии мамлакат, таълиму тарбияи насли ояндасози миллат талош меварзанд. аз ин рӯ шахсоне ки номзадиашон имрӯз ба вакилӣ пешбарӣ гаштааст, бояд ҳисси баланди меҳанпарастӣ, кордону корбар бошанду бо мардум аз наздик кор карда тавонанд. дар ин рӯз баромадкунандагон ҳамчунин перомуни ҳадафҳои созанда ва амалишавии барномаҳои ҳизбӣ, саҳмгузории фаъолону аъзоён дар рафти корҳои созандагӣ, ташвиқу тарғиби ғояҳои сиёсии ҳизб сухан карданд. баъдан тариқи овозмонӣ номзадҳоро интихоб ва пешбарӣ намуданд. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 110-солагии устод Мирзо Турсунзода дар сартосари кишвар бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифта мешавад. дар шаҳри Ҳисор ва ноҳияи шаҳри Нав низ бо иштироки васеъи кормандони касбу кори гуногун ва доираҳои адабии минтақа ҳамоишҳои илмӣ, адабӣ гузаронида шуд. ҷузъиёти бештар дар матлаби хабарнигорони мо.
озмуни шаҳрӣ бахшида ба 110 солагии шоири халқии тоҷикистон қаҳрамони тоҷикистон Мирзо Турсунзода таҳти унвони Мирзо Турсунзода ва софи сулҳу дӯстӣ дар ҳамкорӣ бо муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди шаҳри Ҳисор дар ду давр ҷараён дошт. Иншои беҳтарин дар мавзӯи Мирзо Турсунзода ва софи сулҳу дӯстӣ, қироати шеър аз эҷодиёти шоир ва саҳначаи драмавӣ аз ҳаёт ва фаъолияти ибратомӯзи Мирзо Турсунзода аз бахшҳои асосии ин озмун буданд. даври аввали озмун дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи шаҳри Ҳисор аз 1 то 15 апрели соли равон ҷараён дошт ва дар он шумораи зиёди хонандагон иштирок намуданд. аммо аз миёни онҳо беҳтаринҳо ба даври ҷамъбастӣ роҳ ёфтанд. бояд гуфт ки ин озмун таҳти сарпарастии Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор ташкил шуда, ҳадаф аз он бозгӯ ва тарғиб намудани хизматҳои шоёни устод Мирзо Турсунзода чун шоири ватансаро, мунодии сулҳу дӯстӣ ва ходими намоёни давлатию ҷамъиятӣ мебошад. дарёфти соҳибистеъдодҳо, беҳтарин шеърдонҳою иншонависони бомаҳорат, инчунин баланд бардоштани маҷмӯи донишҳои илмию адабӣ, сатҳи дониш ва таърихдонии хонандагони муассисаҳои таълимии ҳудуди шаҳри Ҳисор аз мақсадҳои дигари ин озмун арзёбӣ мешавад. намояндагони Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор ва шуъбаи маорифи шаҳр дар вазъияти тантанавӣ ғолибони озмунро бо диплом, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардониданд. ҳамчунин масъулин омӯзгорони фаъолро бо ҷоиза ва дипломҳо қадрдонӣ намуданд. дар толаби васеи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳринав бо иштироки шоирону нависандагони шинохтаи кишвар, намояндагони корхонаву ташкилот ва муассисаву идораҳо конференсияи илмии адабӣ бахшида ба 110 солагии қаҳрамони Тоҷикистон устод Мирзо Турсунзода дар мавзӯи Мирзо Турсунзода ифтихори халқ ва қаҳрамони миллат барномаи фарҳангӣ аз эҷодиёти устод Мирзо Турсунзода баргузор гардид. нахуст муовини раиси ноҳияи Шаҳринав Неъматуллозода шоиста қайд намуд ки мунодии сулҳу ва софи ватан, шоири тавонову мураббии аҳли сухан ва яке аз муборизони фаъоли дӯстии халқҳои олам Мирзо Турсунзода бо хислатҳои наҷибонаю ашъори рангини хеш дар дили ҳамватанону ҳамқаламон абадан маскан гирифтааст. зикр карда шуд ки чун шоир фаъолияти эҷодиаш аз солҳои 30 манша гирифта ватан ва ватандӯстиро аз пояҳои асосии худшиносӣ медонист ва онро дар шеърҳояш мудовим тарғибу ташвиқ кардааст. шоирону нависандагони шинохтаи мамлакат Султонмуроди Одина, Фатҳуллои Азиз ва Ворис Назарзода низ зимни баромадҳояшон қайд намуданд ки хизматҳои содиқонаи ин шоири бузурги миллатро халқи тоҷик ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳад кард. ҳамчунин қайд карда шуд ки ин абармарди таърихиро на фақат дар Тоҷикистони имрӯза, балки дар тамоми дунё, хусусан манотиқи Осиё ва Африқо мешиносанд ва то имрӯз номи некашро ба ёд меоваранд. зеро ӯ тавассути нерӯи сухан тавонист дар дили мардуми кишварҳои олам ҷой гирад ва бо ҳар нафаре бо забону фаҳмии ӯ суҳбат кунад ва ҳар суханеро дар мақоми хеш ба мардум расонад. дар қисмати дигари конференсияи илмии адабӣ дар мавзӯи Мирзо Турсунзода ифтихори халқ ва қаҳрамони миллат ки бахшида ба 110 солагии қаҳрамони Тоҷикистон, шоири халқи Тоҷикистон устод Мирзо Турсунзода ташкил карда шудааст, аз ҷониби шоирону нависандагон, омӯзгорон ва аҳли санъати шӯъбаи фарҳанги назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия аз эҷодиёти шоири маҳбуб шеъру таронаҳоро баҳри ҳозирин қироат ва намоиш дода шуд. ҳадафи баргузории фестивал озмуни ҷумҳуриявии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 ҳифзу таъмини бегазанди осори ниёгон, омӯхтану рушд бахшидан ва муаррифӣ намудани ҳунарҳои мардумӣ буда, инчунин дарёфти чеҳраҳои нави ҳунарӣ мебошад. дар ҳамин замина ҳунармандони ноҳияҳои Тимур-Малику Балҷувони вилояти Хатлон даври ноҳиявии озмуни мазкурро дар сатҳи баланди фарҳангӣ баргузор намуданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. сокинони ноҳияи Темур-Малик ҳунару маҳорат ва истеъдоду эҷодкории хешро дар фестивал озмуни ҷумҳуриявии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 дар толори қасри фарҳанги ноҳия манзури ҳакамон гардониданд. тибқи низомнома озмун аз 12 бахш иборат аст ва бахши аввал ки намоиши ҳунарҳои мардумӣ мебошад, ҳунармандон маҳсули ҳунарҳои дастиашонро ба аъзоёни ҳакамон муаррифӣ намуданд. мақсад аз баргузории фестивал озмуни мазкур ин намоиши дастовардҳои фарҳангу ҳунари 30 соли истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳунарҳои мардумӣ, инчунин кашфи истеъдодҳои нав ва дарёфти чеҳравои ҷаҳони фарҳангӣ мебошад.
фестивал озмуни ҷумҳуриявии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 ки дар ҳошияи таҷлил аз 30-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар заминаи эълон шудани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ баргузор гардид, иҷрои ҳар бахш низ бештар ба тараннуми мавзӯъҳои ваҳдату ҳамдилӣ равона гардидааст. шурӯъ аз интихоби суруд, матн, оҳанг, либосҳои миллӣ ва рақсу созҳои халқӣ ҳама дар доираи оину суннатҳои халқи тоҷик, шеваи аҳли ҳунару фарҳанги гузаштагону ромишгарон ва санъатшиносони дирӯзу имрӯзи миллати тоҷик таҳияву манзур карда шуд. аз симои зоҳирӣ ва самимияти ҳар иштирокчӣ дилбастагӣ ба ҳунару ҳунармандӣ, арҷгузорӣ ба мероси ниёбон ва тарғибгари фарҳанги бою пурғановат будан бар аъло эҳсос мегардид. ҳайати ҳакамон аз оғоз то ба фарҷом барномаи ҳунариро тамошо карда ба ҳунарнамои аҳли фарҳанги ноҳияи Темурмалик баҳои сазовор доданд. фестивал озмуни ҷумҳуриявии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 дар толори қасри фарҳанги ноҳияи Балҷувон низ дар сатҳи баланд бо намоиши барномаи рангину ҷолиби ҳунарии ҳунармандону ҳаваскорони ноҳия гузаронида шуд. дар бахши аввал маҳсули ба намоиш гузоштаи ҳунармандон бозгӯ аз дастовардҳои 30 соли даврони истиқлолияти давлатӣ буда, ҳунарҳои мардумиро бо эҷозу тобиши навоварона пешниҳод карданд. нақшу гулдузиҳо ва рангорангиҳои рӯи матоъ офаридаи сокинон аз завқи баланди эҷодиву ҳунармандии бонувони ин диёр башорат медиҳад. иштирокчиён дар иҷрои шартҳои ҳар бахш аз худ маҳорату истеъдоди хоса нишон доданд. таҳияи бахши намоиши либосҳои миллӣ низ бо интихоби сину сол ва либосҳои ба барнамудаи иштирокчиён мувофиқ буд. намоиши порча аз анъанаҳои миллӣ, арӯсбаророн, сюитаи овозию рақсӣ, бадеҳа, рақси якка, саҳначаи ҳаҷвӣ ва дигар бахшҳо дар сатҳи хуб пешниҳод гардиданд. ташкил ва гузаронидани чунин озмунҳо дар рушду такомули нерӯи зеҳниву эҷодӣ ва санъатдӯстии ҷавонон заминагузор буда, инчунин ҳавасмандии наврасону ҷавононро ба ҳунару ҳунармандӣ меафзояд ва чеҳраҳои нав рӯи саҳна меоянд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз минтақаи Кӯлоб барои барномаи Навид. фурӯ рафтани як минбар дар Исроил ба марги 10 нафар сабаб шуд. ин фоҷиа дар қисмати шимолии кишвар рух додааст. дар Афғонистон зимни амалиётҳои махсус беш аз 100 ҷангҷӯ безарар гардонид.